Imshab Channel. Angelina Jolie? Ki шумо? Алла Пугачова. Наёфтам? Ки бошад? Мадонна? Наёфтам? Ки? کجا شد مهری یاری من آخر نمیدانم Tahmina Niyozova. Хонумон ва ҷанобон, барномаи имшаб. меҳмони барнома сарояндаи шӯҳратёр Tahmina Niyozova. Имшаб. Шом бахайр. Дӯстони азиз, шом бахайр. Барномаи имшаб дар шабакаи аввали Тоҷикистон. Рости гап, мо бисёр фикр кардем, шояд бисёр кор накардем, аммо бисёр фикр кардем ва тасмим гирифтем ки ин барнома дар экранҳои шумо падид гардад ва асосан нигоҳ кунем навори таблиғотӣ ки анонс ё ба ҳисоби рекламаи барномаи имшаб рафта истода буд дар шабакаи аввали Тоҷикистон ва гап буд ки дар шабакаи аввал ба наздикӣ барномаи имшаб мешад ва робии он бошад як бачаки сиёҳмӯ, ном ва насабаш Муборис Усмонов. Мо гуфтем ки аст ин нафар Муборис Усмонов? Ном ва насаби ман Муборис Усмонов шинос мешавем ва гуфтаён дорам ки бори аввал дар шабакаи аввал нашри аввали барномаи имшаб. Танҳо як калима нависам. Рафтем. Имшаб. бори дигар шом бахайр тамошобинони шабакаи аввали Тоҷикистон. Имрӯз меҳмони барномаи имшаб, нашри аввали барномаи имшаб аст ва меҳмони якумини мо сарояндаи шинохта, сарояндаи маҳбуб, духтараки зебо, як нафари хоксор, нафаре ки фикр мекунам ягона нафарест ки Тоҷикистонро ба таври зарурӣ дар якчанд озмунҳои байналхалқӣ муаррифӣ кардааст ва имрӯз мо фахр мекунем ки ин нафар ҳамроҳи мо аст. Ин нафар ном дорад дӯстон Tahmina Niyozova. ассалому алайкум дӯстони азиз. Шом бахайр. Шом бахайр. Имшаб ҳамроҳи мо Tahmina аст ва бояд қайд намуд ки саволҳое ки хуҷозир барои Tahmina пешниҳод мешавад тавассути шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, Instagram ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷамъ оварда шудааст ва ин саволҳо аз ҷониби махсус дӯстдорон, ҳаводорон ва мухлисони Tahmina Niyozova ҷамъ оварда шудаанд. Ман фикр мекунам Tahmina тайёр. ман хеле фикр намекунам, лекин ҳаракат. Tahmina хеле фикр намекунад, лекин ҳаракат мекунад. Ман фикр мекунам ҳаракат кардан дар баъзе мавридҳо зарур аст ва дар ин маврид фикр мекунам бешубҳа. Хуб, дар ин ҷо саволҳо воқеан ҳам зиёд будан, аз худи оғоз шудан, зеро мо вақти на он қадар зиёд доштем. Ман тасаввур мекунам агар дар муддати 1-2 рӯз тақрибан 30-40 савол ҷамъ шуда бошад, тасаввур кун ки дар муддати 10 рӯз агар мо саволро мегирем чанд қадар мешуд. ҳаминаш беҳтар нест? ҳаминаш беҳтар. Хуб, гапи зиёд нест, ягон чиз зиёдатӣ нест. Оғоз мекунем. Ман тайёр. Ман фикр кардам ки хуҷозир Tahmina ба ҷанги бузурги ватан мерад. Муборис ҷон, шумо асабӣ нашавед, ором бошед. Саволро Хуб, оғоз мекунем. Нафаре менависад дар шабакаи иҷтимоии Одноклассники. Ман мехостам ки сараввал як саломи гармиҷӯшон барои мухлисони худ расонӣ ки дар шабакаи иҷтимоии Одноклассники ҳастанд ва дигар сомонаҳои интернетӣ. салом мерасонам ба ҳамаи ҳаводорон ва мухлисони худ ва ҳамаи он нафароне ки ҳозир ин барномаро тамошо карданд. ва Tahmina имрӯз ҳаракат мекунад ки ҳатталимкон ба ҳар як саволи мухлисони худ ҷавоб диҳад. Албатта ҳаракат. Хуб, рафтем.
эш нафари айнахтара ше аст тахаллуси нафар дар шабакаи иҷтимоии одноклассники ба мо менависанд. Саволи аввалин: барои чӣ тахмина сурудҳои тоҷикӣ небуд, сурудҳои хориҷӣ мехоҳанд бисёртар? Сабаб дар чист? Сабабаш дар он ки вақте ки аз телевизион ва аз тариқи телевизион нишон медиҳанд барномаи консертиро, дар он вақт сурудҳои бо забони хориҷиро талаб мекунанд. Лекин сурудҳои тоҷикиро албатта доранд. Хуб дӯстон, тахмина тоҷик аст, барои ҳамин фикр Тоҷик накунед аст. ки тоҷик аст ин нафар. Бовар кунед ки тоҷик ҳастанд. Ягон далел биёр ки ту тоҷик ҳастӣ. Зинда бош эй ватан, тоҷикистони озоди ман. Ҳар як тоҷик бояд ин мисраҳоро аз ёд донад. Ҳар як нафар бояд ҳатман донад ки тоҷик будан чист ва инро мас тавассути чунин ҳолатҳо бояд мо исбот намоем. Ваҳдат Ёрматов дар шабакаи иҷтимоии одноклассники барои мо менависад ва саволи ин нафар чунин аст: мегӯяд ки тахмина ниёз ва оиладор ҳаст ё не, мехоҳам ин чизро донам. Савол бисёр душвор. Бирга кунем дигар. Ман наметавонам ба фикрам хурсанд мекунам ин касро. Озир Ваҳдат Ёрматов. Бале. Ваҳдат Ёрматов. Ваҳдат Ёрматов, ту имконият дорӣ ба хонаи таъмини ниёз ва падару модари худро равона созӣ. Не, ман Ман шуфта остудам. Ваҳдат Ёрматов, ман гуфтани ҳастам ки то имрӯз мумкин ки ҳамон одам, он инсонеро пайдо накардам. Пайдо накардӣ? Не мумкин. Барои нафаре ки ман самун калимаи «я тебя люблю»-ро бигӯӣ, бале ҳамон нафар нест. Ина ман намегӯям, бояд он кас гӯяд. Фаҳмидӣ Ваҳдат? Як тои дигар баҳри ту луқмаи тайёр. Саволи навбатӣ дар шабакаи иҷтимоии одноклассники барои мо менависад Умедҷон Давлатов. Сабаб чист ки таъмина бештар бо аксенти яъне лаҳҷаи англисӣ суруд мехонад? Оё худи ӯ яке аз ин забонҳоро медонад ё ин ки не? No, I don't know. I don't speak English, yes. Намедонад, вале ки медонад? Не, чиз сабаб дар он аст ки шояд тарзи иҷроиши сурудҳои ту. 21 аср. Бале, ман боз як чиз дигарро мехоҳам қайд кунам ки тарзи иҷроиши сурудҳои махсусан таъмина ниёзро монандӣ дорад ба тарзи иҷроиши сарояндагони ғаф, яъне тарзи муосирро пешгирӣ кард сурудҳои ту. То якам туза инам сабаб шуда метавонам фикр мекунам барои ҷавоб додан. Мумкин. Боз як чиз дигар аст. Ҳар як сароянда тарзу равиши худро дорад дар иҷроиши суруд. Масалан, нафаре бошад мисли Зафар Аюбӣ мехонад тавонад Зафарча. Нафаре бошад мисли намедонам Майкл Ҷексон, нафари дигар бошад Ҷастин Биберро гӯш мекунад. Нафари дигар бошад тамом Ҷастин Биберро бад мебинад. Барои ин шояд ин сабаб не, ин шояд як махсус чӣ гӯям хосияти фарқкунандаи таъмина бошад аз дигарон ки ӯ забони тоҷикиро шояд бамазатар карда. Ана рост гуфтед. Ман на фақат бамазатар кардам, ба фикрам ширинтар. Ширинтар. Хуб, давом метем. Гуля Муродова барои мо менависад. Салом, ман Гулафшон ба пай таъмина хоҳиш дорам ки ба мо як консерт дар якҷоягӣ бо Ҷонибек Муродов барпо намоям. Ташаккур Муродова. Гуля Гулафшон. Гулечка. Гулечка. Гуляҷон, ташаккур ба саволи шумо. Хуб мешуд ки аввал консерти худамро пешкаши ҳамаи шумо гардонам. Хуш. Баъд фикр карда бебе бобо ки мумкин. Хуб, тахмина барои ман шавқовар, барои тамошобинони шабакаи аввали Тоҷикистон ки чӣ сабаб шуда истодааст ки тахмина масалан консерти яккаи ё ба ҳисоб консерти солини худро баргузор накарда истодааст. Сабаб дар чист? Чӣ хело шумо бояд росташа гап занам? Рости росташа. Кам дурӯғия намешавад. Ман умуман хусусияти дурӯғия намедонам, баъд хубам намебарад. Хуш. Шабҳо хубам намебарад. Ва барои чӣ консерти худро баргузор накарда истодаед? Сабаб дар чист? Сабаб дӯстон сабабе аст ки тамоми дунё аз пушти мансараб ин чиз меравад ки ин чизро одатан бисёри вақт дар киса, дар бонкҳо ва
дар баъзе ҳам нозим корҳои пластикӣ мешавад. ин чиз ном дорад пул. Агар надонед барои шумо ман ва тахмина кашф кардем. Сабаб бешубҳа сарпараст аст ва ман фикр мекунам ки не мубориз шумо хеле гап зада истодед ки мухлисони ман бо боварӣ пайдо гум накунанд. Боварӣ дорам ки аз таҳти дил ин рӯз мешавад. Фақат камакак сабр кардан, як 15 сол камтарак не худо нибудам рӯзҳои наздик мегӯем. саволи аз ҳама дарозтарин мубрам бо як таманиёти нек нависта шудааст. ин савол бошад. медонед чӣ гуна савол аст? медонед чӣ гуна савол? Салом тахмина. ман фикр мекунам ки рост гуфтед шумо. аз ҳама саволи боақона буд. болои ман фикр мекунам ту як 2-3 сол фикр мекунӣ баъдан ҷавоб медиҳӣ ки салом тахмина чӣ будааст? барномаи вай мешад ку 10-солаги шумо. шояд ане гуфта наметавонам ки ҷавоб дода метавонам. шояд ки ҷавоб дидӣ. ман барномаи шуморо оғоз дода истодам. бале баъд аз 10 сол вом мехӯрем агар насиб кунад. саволи дигар. номи ин нафар, тахаллуси ин нафар дар шабакаи иҷтимоии одноклассники чунин аст: вируси ишқат виндовси диламро парвон. ин нафар мухлис тахмина аст. як савол ба абай тахмина. оё ҳофиз шудан, санъаткор шудан орзуи кӯдакии ӯ буд? ин кас вирус будам ё виндовсашон паридаги. ин кас нафаре ки ишқ задааст. ин ҳам насиби ман буд. ин насиби ту буд ва баъдан фикр мекунам ва албатта орзуи худам ва орзуи модарам. орзуи ҳамзамон бояд як чизи муҳимро қайд кардан мумкин аст ки як нафари шинохта, як нафари бузург барои умуман миллати тоҷик ин нафар ном дорад Бои Муҳаммад Ниёзов. ин нафар ба шумо кӣ мешаванд? савол барои ин саволатон бояд фикр кунам. ба ин савол метавонед ки фикр накарда ҷавоб биёред. шумо ҳозир ба фикрам як дар ҳаяҷон мемонед ҷавобтия. Хош. ин кас шодравон Бои Муҳаммад Ниёзов бобои сарояндаи бисёр шинохта ва он касро ман бисёр дӯст медорам. санъати он касро дӯст медорам ва ин кас барои 100 сол як бор мебиёрад. чунин нафарон омада рафтам чунин нафар. ин кас Бои Муҳаммад Ниёзов. ин кас бобои ман аст. имшаб ёқуб муродзода баримо менависад: салом ба тахмина ва мубориз, ту беҳтарини мухлиси асосии туям аз ноҳияи қубодиён. клипи нава беҳтарин класс. се то омади савол бара беҳтарин класс пурсидаист. беҳтарин ман фикр мекунам ин як сухани некашон буд. як сухани некашон буд ва мухлиси ашадид ёқуб бале ташаккур. ёқуб куҷо имшаб хоб намекунад бароз ташаккур гуфтам. саволи навбатӣ бари мо менависанд: Далер Ибрагимов, барои чӣ тахмина ин қадар хушрӯй? барои чӣ тахмина ин қадар хушрӯй? як бор дигар. барои чӣ тахмина ин қадар хушрӯй? ҳозир ман барои ки тахмина Ниёзов аст. ту барои ки тахмина Ниёзов аст. ҷавоб воқеан ман фикр мекунам пеш аз ҳама ин саволро бояд медонӣ. ба кӣ медодӣ? Далерҷон. худоҷон ташаккур мегӯм. барои падару модари. барои падару модараш. падару модарам бисёр зебо ҳастанд. инсонои хуб ҳастанд. як инсони зебо ҷамъи як инсони зебои дигар баробар тахмина Ниёзова. бале дуруст. давом метиҳем. акнун аббат менависанд ба мо. аббат номабин аббат. салом мубориз, рӯзи 30 манзолрӯз дорам. мехоҳам ки тахминаваро табрик кунад ва ягон таронаро ба таври зинда иҷро намояд. ман дар эфир шуморо интизор мешавам. аббатҷон шуморо бо рӯзи зодрӯзатон табрик мекунам самимона. пеш аз ҳама ба шумо ва ба тамоми аҳли оилатон сиҳат саломатӣ. ин аз чизи муҳимтарин. ва суруд аз муборизу
тахмина ниёз бар. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday, Аба. Аба. Катоши. Абаҷон бори дигар табрик мекунем ту. Бари ту бурдборӣ, саломатӣ ва пеш аз ҳама пули зиёд. Имшаб. Парвиз Қосимов бари ма менависам. Мегӯяд ки аз ҳама сарояндаи боистеъдод ва аз ҳама сарояндаи хоксор дар Тоҷикистон ин тахмина ниёз дорад. Ташаккур мекунам. Не, ман камда дар ҳаяҷон. Чиқар ихан суханои хушбе гӯш мекунем? Мешунаведу? Кам сурх мешавед, барои ки кам кардам. Барои ҳамин куртаи сурх пӯшид ки рӯяш натоварад. Не, ташаккури зиёд. Парвиз Қосимов. Парвиз Қосимов. Ба шумо ташаккури худро мерасонам. Ва саволи нафарро ман барои шумо мегӯям. Савол чунин аст. Оё таъмина бо корҳои хайриявӣ машғул аст ё ин ки не? Агар машғул бошад, пас ба мо мегӯш ки чӣ гуна ин кор аст. Шояд ту консерти хайриявӣ медиҳӣ, шояд намедонам ба кӯдакони ятим ёрдам мерасонӣ, шояд ягон кори дигар ки робита дорад бо корҳои хайриявӣ. ин пӯшиданист ки ба фикрам ҳар он одаме ки аз ягон ҷо кор мекунад, ягон маблағи набояд ки ман намегӯям ки маблағи калон бошад. Барои чӣ хел гуфт, барои пешравии худатон ва пешравии ҳамон санъате ки шумо гирифтед, вақте ки маблағ мегӯрад, албатта шумо бояд ки як хайрия кунед аз он пул. Яъне тахмина низ беғайр аз ба ғайр аз дар он консертҳое ки хайриявӣ ҳастанд ман иштирок мекунам ва албатта ҳаст ки гӯям ё нагӯям мешавад ки чӣ хел гӯям ягон мағоза медароед ширинӣ мегиред чанд қадр ки ҳамин маблағ дошта бошад мегиред кӯдако мебинед ҳар як шумо метафикрам ин хайрия намедарод ин аз сидқан меравад ва ман ҳаракат мекунам ва боварии зиёд дорам ки дар оянда мен худоҷон истеъдод додааст ки ман дили мардумро шод гардонам ва албатта аз ин фоида бояд расад ба ҷомеаи нафароне ки муҳтоҷ ҳастанд. Аз ҳамин сабаб истифода бурда мехоҳам ки як консерти хайриявӣ баргузор гардонам. ин суҳбати охирин нест, суҳбатҳои дигартар пеш аст ва ман фикр мекунам ки мушаххастар боз барои ҳар як саволи шумо дар дигар барномаҳои имшаб тахмина ҷавоб хоҳад буд. Акнун тахмина мо худи ҳозир бо ҳам як навори видеои хубро тамошо мекунем. Имшаб Channel. идомаи барномаи имшаб дар шабакаи аввали Тоҷикистон ва бахши навбатии мо ном дорад саволҳои ногаҳонӣ. Тайёр? Ҳама вақт тайёр? Ҳама вақт омода ҳастем. Рафтем. Саволи якум. Охирон бор шумо кай гиря карда будед? Соли гузашта 2014 моҳи декабр. Дуюм, чиро дар зиндагии худ иваз кардан мехоҳед ва агар иваз кардан хоҳед, барои чӣ? Ҳеҷ чизро намехоҳам иваз кардан, барои ки ҳамаш хуб аст. Сеюм, шумо бисёр дурӯғ мегӯед? Дар баъзе ҳолатҳо мумкин барои шумо. Чорум, дар кадом самт бовариятон суст аст? Дар ҳамаи ман як фикр дорам ки дар ҳама самтҳо бояд инсон ба худ боварӣ дошта бошад. Албатта ба худ боварӣ дошта бошад ва қадамҳои худро ба пеш гузарад. Анаминтар дӯстон. Панҷум, зиндагии худро баъди 20 сол чӣ гуна тасаввур мекунед? Баъд аз 20 сол во мехӯрему гап мезанем. Дар ҳамин барнома. Баъд аз 20 сол имшаб тасаввур кунед чӣ гуна мешавад. Шашум, вақти хоб ба кадом тараф гашта хоб меравед? Чап ё Ба рост? тарафи рост. Ба тарафи рост. Ҳафтум, барои нафари наздики худ ба чӣ кор омода ҳастед? Ба бисёр корҳо омода ҳастам. Масалан? Намегӯям. Ҳаштум, дар хонаи шумо гапи ки хонум, падар ё модар? Ҳам падару модар, яке бештар аз падар. Нуҳум, аз ҳама тӯҳфаи хотирмон дар ҳаёти шумо кадом буд? 100 та гули садбарги сафед. 100 та гули садбарги сафед. Бо мегӯям ки дӯстдошта надорам. Даҳум, агар имконияти ном ва насабро дигар кардан мешуд, он гун ному насаби шумо чӣ мешуд?
он дигар мешуд номунасиби ман агар ки ман писар таваллуд мешудам. Писар таваллуд мешудед, тахмин 11. 11. Аз ҳама машварати муҳиме ки барои шумо дода будам. Ҳеҷ гоҳ ба пахфо нигонам. Ана ментал. 12 шумо мухлиси ки ҳастед? Мухлис бобоям. 13 дар як рӯз чанд маротиба хӯрок мехӯред? Ҳар хел аст. Мумкин 2 бор, мумкин 3 бор, мумкин 5 бор. Мумкин 8 бор дӯстон. Баъзе вақт. Баъзе вақт. 14 аз хоб вақте ки хесед, якумин коре ки мекунед ин сурдҳои тахминан 11 баро гӯш мекунам. тахминан 11 кист? Хуб, чун дар охири барнома аст, мо фикр кардем ки ман фикр кардам ки бояд кам-кам тарзи нишастӣ ваз шавад. Тахминан наметавонам чӣ нишастам. Тахминан аламида. Мо худро озод ҳис карда истодаем. Асос масалан ин чиз аст. Медонед барои чӣ озод ҳис карда истодам? Бинандагон ҳам тамошо карда худашонро озод ҳис карда. Аламида. Имрӯз ман фикр мекунам дар суҳбати мо озодӣ дида мешуд, самимият дида мешуд ва пеш аз ҳама ҷавобҳо ҳақиқӣ буданд, аз анамун таҳти дил буданд, бале аз самими дил, аз таги ҷигар. Барои ҳамин гуфтаниро дорам ки бори дигар барои таҳмина ниёзова арзи сипос, миннатдории кулли кормандони мас нафароде ки аз болои барномаи имшаб кор карда истоданд арзи сипос мегӯем ва умедвор ҳастем ки кори мо мас анамин барномаи имшаб чун бо нафаре оғоз шуд ки ба мисли фаришта аст, як нафари тоза аст, таскини дили ҳазорон аст ва фикр мекунам ки масалан ҳамин чиз сабаб мешаваду барномаи имшаб бо байни тамошобинони азизи шабакаи аввал боз ҳам мақоми худро пайдо мекунам. Ташаккур. Ба шумо махсус ташаккури зиёд. Ман бояд баъд шумо ва албатта ба шабакаи аввал ба бинандагоне ки имрӯз тамошо доранд. Ва албатта ба ҳамаи кормандон бояд фаромӯш накунем ки болои ин барнома бисёр нафарон меҳнат карда истоданд. дӯстон шумо худёзи ман ва таҳминаро дида истодед, вале аз кафои масаламон экранҳои шумо як 14-15 нафари дигар, як нафар дар он ҷо равшанӣ монда истодааст, як нафари дигар бошад моро ба навор мегирад, як 3 нафари дигар бошад боз моро ба навор мегирад ва нафарои дигар бошанд тамошо карда. Лекин шумо онҳоро намебинед. Як чизи албатта намебинам. Асосон ки суҳбат буд имрӯз, суҳбатамон мо бисёртар ҳаракат намекунем ки ягон суханони душвору масалан ягон чизҳоеро гӯем ки ягон калимаҳоеро истофода барем ки барои шумо фаҳмиданаш душвор. Асос мақсади мо ин нест. Мақсади мо тамо як чиз аст. Саволи шумо, ҷавоби мо, наздик шудан ба шумо, ана ин аст мақсади мо. Агар як лаҳза шумо анистараш, агар як лаҳза ба шумо ин барнома шавқовар бошаду дар масалан лабони шумо табассум пайдо шуда бошад, ин барои мо аллакай хушбахтӣ аст. Агар табассуми шумо аз ҳамон даҳон сар шаваду то қафои сар бошад, мо тамоман хурсанд ҳастем. Пеш аз фарҷоми барнома мехостам як нуқтаи муҳимро қайд кунам ки бисёри нафарот дар ин ҷо ирод гирифтанд ки таҳминан бо забони англисӣ мехонад, лаҳҷаи англисӣ дорад, дигару дигар. Ман фикр мекунам ба ҳамаи ин саволҳо хуҷозир як навори мусиқавӣ ҷавоби пурра мегӯяд. Инам бошад нахуст намоиши навори мусиқавии нав аст. Танӯрхе кандем мондем махсус барои шумо то ки тамошо кунед, ҳаловат баред ва навор воқеан ҳам тамошобоб аст, тарона бошад форан ба тамоми маҳорат. Зеро ин суруди классикӣ аст бо номи Қушчинор ва ин таронаи мардумиро бале таҳмина ниёзова пешкаши шумо мегардонад ва фикр мекунам ки аз шунидани ин суруд ва тамошо кардани навори ин тарона боз ҳам ҳар яки мо рӯбалад мегардем ва махсус нафарое ки бисёр мегӯянд ки таҳмина ба англисиҳо худро монанд мекунанд дигару дигар, ба ин саволҳо фикр мекунам ҷавоби мубрам дода шуд, ҷавоби муайян дода шуд ва фикр мекунам нафароне ки ин саволҳо доданд акнун амиқ фикр мекунанд ки саволашон камтар негу амиқ хато аст. Чӣ гуфтанӣ ҳастанд?
таҳмина дар вақти суҳбат боз барои ман як чизи муҳимро гуфт ки ман ҳар куҷое меравам ҳеҷ гоҳ решаи худро, анъанаҳои худро, фарҳанги худро аз хотир намебарам ва бешубҳа ба он ҷое ки рафтам суҳбатро масалан дар хориҷо оғоз кардам мегӯям ман таҳмина ниёзовам, ман тоҷик аз Душанбе, Тоҷикистон. Ана мехел. Акнун як калимаеро истифода барем ки бисёри вақт дар вақти хайру хушбинӣ ҳамагон истифода мебаранд. Ин калима чӣ ном дорад? Хайр. امشب امشب چینل